салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. умедворам хуб ҳастед, сеҳат саломат ҳастед. баъдан ҳаминро гуфтаниям ки мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи қонун, дар бораи гирифтани шаҳрвандӣ аз 26 октябри 2023 чӣ тағйирот иловаҳо шуд. зиёд саволҳо шуданд ва ҳамин хотир ман оиди ин ба шумо каме ҳам бошад равшанӣ меандозам ва ғайри ин дар бораи программа переселения. зиёд инсонҳо мегӯянд мо ҳуҷҷат супордем, дар навбат ҳастем, аммо дар шаҳри душанбе сафорати федератсияи русия шаҳрвандонро қабул намекунанд, маҳкам карданд оиди программа переселения ва ғайри ин дар бораи регистратсия дар қонуни нав дар федератсияи русия ҳозир тарзи регистратсия умуман дигар шуд, ҳам сабук шуд, ҳам ба баъзеҳо мушкил шуд. барои ҳамин видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед, ба дигарон фиристонед, дар историяҳо монед, то ки видео зиёд шавад. дар саҳифаи ютуб зиёд муҳоҷирон ҳастанд ки намефаҳманд ва бехабар мемонанд. барои ҳамин як кори савоб кунед, ба шумо савоб мерасад. инсон бояд дар зиндагӣ ҳар рӯз як кори нек кунад ки дар дафтари аъмолаш навишта шавад. фардо рӯзи қиёмат чӣ кори неке карда бошед, дар дафтари аъмолат ҳамон навишта шудааст. барои ҳамин ҳар як инсон хубӣ мекунад барои худаш мекунад, гандагӣ мекунад барои худаш мекунад. барои шаҳрвандони зиёд ки вақте ки савол додед, метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. мебинам ки ҳазорҳо просмотр видеоҳоро мебинед, аммо лайк, шумораи лайкҳо кам аст. вақте шумо лайк мегузоред, дигар инсонҳо мебинанду истифода мебаранд. савоб аввал ба шумо мерасад, баъд ба ман мерасад. барои ҳамин лайк гузоред, то ки видеоҳоро дигарон бубинанд ва дигарон низ аз мушкилиҳои худ халос шаванд ва ин як кори нек аз тарафи шумо ба дигарон шавад. ғайри ин гуфтаниям ки зиёд инсонҳо вақте ки саволҳои худро мегузоранд ва ҷавоб намегиранд, гапҳои пасту баланд менависанд, чӣ дар комментария, чӣ дар ватсапҳо. барои ман шахсан ягон майда фарқ надорад ва ё фикр мекунанд ки ягон гапи пасту баланд менависанд, ман ягон меранҷам, ягон ғам мехӯрам. умуман бовар кунед, парво надорам. фақат каме механдам ва мегӯям ки дар ҳақиқат бетарбия аст. чунки нафароне ки падару модаршон бетарбия ҳастанд, аз ҳамон падару модари бетарбия фарзанди бетарбия ба дунё омадааст ва дар оила тарбияи хуб надорад ва баъдан гапи пасту баланд мезанад. набошад инсоне ки тарбия дошта бошад, аз тарзи гапзаниаш, аз навистанаш аллакай маълум аст ки вай тарбия дорад. ба шахсони бетарбия баҳс кардан нашояд, гапро ҳайфам намекунем. ҳаминро гуфтаниям ки вақте ки саволҳоро мебинам такрорӣ ҳастанд, барои ҳавай ман ҷавоб намедиҳам. такрорӣ ба кадом сабаб? Видео дорам дар каналам, аммо саволҳое ки баъзиҳо медиҳанд, видео дорам, худашон даромада дар канал видеоро ёфта гӯш карда истифода баранд. ман ба саволҳои такрорӣ барои ҳамин ҷавоб намедиҳам. фақат ба саволҳои нав, ягон тағйирот иловаҳои нав, қонунҳои нав ман имконият дорам ки кӯшиш мекунам ки вақт дошта бошам ва саломатӣ хуб дошта бошам, зинда бошам, саломат бошам, як видео када пешниҳод мекунам. ман ҳамин канали ютубро барои мардум, барои халқ, яъне ки оғоз кардам ва ба воситаи анами канали ютуб ба саволҳои мардум ройгон бепул ба мардум ҷавоб медиҳам ва хизмат мекунам ва маслиҳатҳои ҳуқуқӣ медиҳам, то ки мардум аз ҳамин истифода баранд, ба ман савоб расад. фақат дар ҳамин канали ютуб бепул ройгон ба мардум хизмат мекунам. ғайри ин нафароне ки маъюбанд, инвалид ҳастанд, дарав ба ман вақти баъди салом додан гӯянд ки ман маъюб ҳастам, инвалид ҳастам, ҳуҷҷаташро пешниҳод кунад. дар ватсапам ман ҳатман барои маъюбон кадом вақте ки набошад, ҳатман ба тамоми саволҳошон ройгон бепул ҷавоб медиҳам. барои маъюбон аз аввал то охире ки дар дунё ҳастам, ман чӣ хизмате аз дастам бияд барои маъюбон, инвалидо дареғ намедорам. барои ҳамин ба дигарон гуфтаниям ки вақте савол додед, пеш аз савол додан каналро бинед, видеоро бинед. агар ҷавоб наёфтед, дар комментарияҳо саволҳои худро нависед. вақт шавад видео када ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. агар саросима бошед, марҳамат, ба дигарон муроҷиат кунед, дигар юристу адвокатҳо муроҷиат кунед, ба шумо мефаҳмонам. ғайри ин гуфтаниям ки барои ҳар як инсон саломатӣ муфид аст. саломатии ҳар як шахс барои худаш лозим аст. ман барои саломатии худам ҳама вақт мубориза мебарам ва эҳтиёт мекунам саломатии худамро. фақат ман аз табибон як чизро фаҳмидам. табибон мегӯянд ки бисёр телефони мобилӣ истифода набаред, бисёр дар пеши компютер, телевизор нашинед. ин бениҳоят зарари калон доштааст. телефони мобилӣ радиатсия доштааст, асабро вайрон мекардааст, инсонро бехоб мекардааст. ғайри ин чашмро зарари сахт доштааст.
ғайри ин компютерам телевизорам зарари бениҳоят сахт доштааст барои ҳам асаб ҳам барои чашм. барои ҳамин табибҳо хондаанд, диплом гирифтаанд, масалан аз осмон гап намегиранд. вақте ки табибҳо гуфтанд, аллакай мо бояд ки гӯш кунем. ва ғайри ин гуфтаниам ки дар бораи шаҳрвандии Русия аз 26 октябр тағйироти иловаҳо шуд. ҳаминро гуфтаниам ки нафароне ки свидетельство о рождении ки ресепсер доранд метавонанд ки муроҷиат кунанд барои гирифтани шаҳрвандӣ, ё ки наздикони онҳо дошта бошанд, падару модари онҳо, биби боби онҳо имконият доранд ки муроҷиат кунанд барои гирифтани шаҳрвандӣ. ғайри ин нафароне ки бо ЗАГС аввал бефарзандам ЗАГС қатъи шаҳрванди Русия мешуданд, ин аз байн рафт дар ин қонуни нав. ва баъдан нафароне ки наситли русский язика забони русиро медонистанд дар асоси ҳамун гражданство мегирифтанд, инам аз байн рафт. боқӣ монда ҳамаш ҳамон хел монд. зиёд инсонҳо мегӯянд ки аризаҳои мо қабул намешаванд барои гирифтани шаҳрвандӣ. ҳамин қонуни 26 октябр вақте ки тағйироти иловаҳо шуд, барои ҳамин анкетаҳо иваз мешаванд. саволу ҷавоб дар анкета нав мешавад, бо ҳамин сабаб ҳам қабул намекунанд. барои ҳамин сабаби қабул накарданша аниқ фаҳмед. ғайри нафароне ки дар бораи регистратсия ки дар ин қонуни нав ба амал омад, агар шумо регистратсия карданӣ бошед, соҳиби хона бо шумо шартнома бандад, шумо минбаъд бе соҳиби хона рафта дар ҳамон госуслуги МФЦ худатон бе соҳиби хона худатонро кадом вақте лозим аст регистратсия мекунед. ин аз як ҷиҳат хуб аст ки шумо бе соҳиби хона рафта шартнома дар дасттон регистратсия мекунед. аз ҷиҳати дигараш мушкилтар аст ки аксарияти мардуми мо забони русиро намедонанд, аксарияташ госуслуг надорад, электрони почта надорад, барои ҳамин азоб мекашанд. вақте шартномарам агар дар дасташ бошад, госуслуг надошта бошад, вай русиро надонад, масалан наметавонад ки худашро масалан регистратсия кунад. барои ҳамин метавонад ки ба МФЦ муроҷиат кунад, дар асоси ҳамн шартнома байни ҳамн соҳиби хона худаш регистратсия кардан мумкин. аз як тарафи дигар на ҳама соҳибони хона барои регистратсия шартнома мебанданд. мушкилиш дар ҳамин аст. осониш дар ин аст ки вақте шартнома бастагӣ бошад бо соҳиби хона, бемалол худаш ягон ҷо намеравад, фақат ба воситаи госуслуг МФЦ регистратсия мекунад. ФМС ҳам намеравад, ягон навбат ҳам намешинад. осониш ҳамин шуд. қииниш ҳамине ки соҳиби хона агар шартнома договор бандад, набандад ҳичи. мушкилиш ана ҳамин аст. дар бораи программа переселенӣ ҳамин қонуни наве ки 26 октябр шуд, бо ҳамин сабаб мумкин ки манъ кардан дар сафорати Русия дар Тоҷикистон қабули шаҳрвандонро. мумкин ягон тағйирот иловаҳо шавад. насиб бошад, зинда соғ саломат бошем. видеоҳоро пайгирӣ кунед, мо ба шумо пешниҳод мекунем ва сода карда мефаҳмонем. дар амони Аллоҳ бошед. саволҳо бошад дар поёни комментария нависед. худо ҳофиз.